Hello guys, what's up? Салом дӯстон ва завономӯзони азиз, умедворам ки ҳолатон хуб аст, сеҳату саломат ва пур аз энержӣ бошед. ин бахши саволу-ҷавоб аст дар канали hajjenglish.com. маконе ҳаст ки барои шумо забони англисиро ҳамчун воситаи муошират осон ва қулай мефаҳмонад. ин бахши саволу-ҷавоб аст. агар шумо ҳам дӯстон ва забономӯзони азиз дар омӯзиши забони англисӣ ягон мушкиле доред ё ягон мавзӯи забони англисиро намефаҳмед ё ягон калима ё ибораи забони англисиро намефаҳмед, метавонед дар комментария нависед, мо ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳем гардонид. дар ин бахши саволу-ҷавоб мо тасмим гирифтем ки ба яке аз аъзоёни гурӯҳ, яъне ба саволи Шаҳрёр Иноятов ҷавоб гардонем. Шаҳрёр Иноятов савол додааст ки шабонарӯз, яъне 24 соат бо забони англисӣ чӣ мешавад? Хуб, дӯстони азиз, 24 соат яъне шабонарӯзро бо забони англисӣ тавассути 24/7 гуфта мешавад. яъне 24 яъне 24 соат, яъне 7 яъне ин як ҳафтаро дар назар дорад. Хуб, 24/7 яъне мешавад шабонарӯз, яъне 24 соат. Хуб, мисол The store is open 24/7. яъне the store мағоза is open кушода аст 24/7 яъне шабонарӯз, яъне мағоза 24 соат кушода аст. Хуб, ATM works 24/7. Хуб, ATM чи аст? ATM дӯстони азиз мошини худпардохт ё ки банкомат мегӯянд. яъне ATM works 24/7, яъне банкомат ё ин ки мошини худпардохт 24 соат кор мекунад. дӯстон ва забономӯзони азиз, яъне шабонарӯз бо забони англисӣ 24/7 мегӯянд. Хуб, ан акнун мехостам ки барои шумо якто ҷумла гӯям, ҳамин ҷумларо тарҷума карда дар комментария нависед. Хуб, дорухона 24 соат кор мекунад. мехостам ки ҳамин ҷумларо тарҷума карда дар комментария нависед. ман ин буд бахши саволу-ҷавоб дӯстон ва забономӯзони азиз. агар шумо ҳам ягон саволе доред, саволи худро дар комментария нависед, мо видео карда аз номи шумо нишон хоҳем дод. ва агар ин видео барои шумо писанд омада бошад, ба ёро бихоно фирстонед ва онҳо ҳам забондон гарданд. то дарси оянда худро эҳтиёт кунед. Take care. Bye.